Салому алейкум, ёру дӯсто, муҳтарам ҳаводорои канал. Имрӯз 19 июни 2024 аст, дӯсто. Имрӯзҳо бошад, дар бонки Эсхата рубли русӣ баробар аст ба 122 сомонӣ, дӯсто. Ҳоло бошад, барои шумо аз рафти бозори Нуроншои минтақаи якум участка дида мебинем, дӯсто, то ин ки бубинем, имрӯзҳо нарху наво дар бозор чӣ гуна бошад. Агар, дӯсто, дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш намекунед. Обуна бошед, ҳатман лайк мемонед, то ин ки дигарҳо низ аз видеои мо баҳравар шаванд, чунки лайк ин паҳнкунандаи ин навор аст, дӯсто. Хай, дӯсто, мерем, навор мебинем барои шумо. Инҷа, дӯсто, пресси гандум будааст, як донаш 22 сомонӣ аст, пресси гандум. Ва мавсими гармо аст. Барои шумо ҳавзҳо аз худи Россия овардагӣ буданд, насосош аст, размерошам ҳаст инҷа, ба дӯсто, се ба ҳафт, бараш се, болош 76, тақрибан қариб ки як метр будааст. Ин бор бори хитоӣ будааст, лекин чизҳои хуб ҳастанд, аз Россия, барои Россия соз карда овардагӣ. Нархаш чанд сом будааст? 800 сомонӣ, дӯсто. Ва инчунин качелиҳо барои кӯдакҳои навзод, гӯем, то 2 солӣ метавонед барои онҳо качели гиред, дӯсто. Качели 250 сомонӣ аст, дӯсто. Рақамҳои телефон 92 800 31 50. Дӯсто, метавонед занг зада фармоиш кунед. Касоне ки дар интернетҳо дидагӣ ҳастед ҳамин чиза, метавонед, дар ин минтақаи якум участкаи худи мо ҳамин чизҳо ҳастад, дӯсто. Качели барои кӯдакҳои наврас. Дӯсто, боғи акои Мирзоолим дар паҳлӯи молбозори Нуроншоҳ аст, дӯсто. Мане олуча аст, зардолу, себ, мавсими компот аст, дӯсто. Қаролу, дӯсто, қаролу чанд шуда, ҳоҷи бобо? 4 сомон. Себ чӣ? Себинаш 7 сомон, бинаш 5 сомон. Шукар себ. Себо шерина? Ина шерин, бинаш камтар. Камтар турш. Ва зардолу чӣ? Зардолу 4 сомон. Олуча? Олуча 4 сомон. Ина заказ, доставка дарни ҳамин диёр? Дорин ҳамин диёр, ҳамин акнал боло набошад, бисёр дурдаст набошад, мебарем. Телефоното чанда барои? 588. 92 578. 588. 588 35 22. Метавонед, дӯсто, занг занед, фармоиш кунед, то дари хонатона минтақа якум участка бурда мерасонам. Қаролу, олуча, себ ва зардолу, дӯсто, то теканад. Се сиб даст ҷав, дӯсто, кунҷору 5 сомон, ҷаври ин барои кошта на я 4 сомонӣ будааст. Камбикор чӣ? 5 сомон, 9 сомон. Орди Хуҷанд 275 сомонӣ. Фатир, золотое поле чӣ? Золотое поле 270 сомон, 265 сомон. Дӯсто, рост гап намедонам, ё ин ки барвақт омадем, ё ин ки бозор на ҳама қадар одама. Хело бозор, дӯсто, кам одам, кам мол. 9300 сомонӣ кардем, мухача, 9300. Ина бихӯр, 12 200 сомонӣ карда, дӯсто. Ин бухор бозор 14 700 сомонӣ кард, 14 700 сомонӣ надодааст. 18 000 карас бозор. Ин боқи алонра дӯсто 11,5 ҳазор ба надодем. Ростгап соҳиба инора неёфтем. На 11,5 савдо шуда. Литр 16 ҳазор кардем ҳардуша. Ҳар дем 16 ҳазор кардем. 12,300 кардем бухора дӯсто. 12,300. 200 кам 15 ҳазор ба надосо дӯсто. Бо не а? Нархи безеб шида. 200 кам 15 ҳазор. Надосо дӯсто. Соҳибаш нест, намедонем нархш. Усга бозор холӣ. Дӯсто. 5 ҳазор савдо шуд. Ани гова 7,5 ҳазор караст бозор дӯсто бебача. Шираш 5 литр буда дӯсто. Намунаш 7,5 ҳазораш карда бебача. Дӯсто бір сири вол дута буқачаро 11 ҳазор карда инсон. Дар якдигар ҳардуша 11 ҳазор сомонӣ карда. Дӯсто гови очибача. Гови кал буда нархаш 16 ҳазор сомонӣ 5 литр шир дошт. Яъне бачаш. Бачаш монда шуда. Телефонаш чанд буда ина? Соҳибаш маълум бура. 14,200 савдо шуда очи бача. Панҷта гусола буда дӯсто нароша 5 ҳазорӣ кардааст. Мудоша 4 сомонӣ 2 сомон. Панҷ сарам 2 сомон. 4800 сомонӣ кардам. 4800 сомонӣ. Ростига бозор кам, гову мол ҳама дар арафаи иду айём буроварда вай кард, аммо бозор каммол. Ин буқашо дӯстон 8800 сомонӣ касб. 8800 сомонӣ. Гови очибача. Пароз ба фикрам швед бошад дар кор калай дӯсто бачаш мурда. Соҳибаш 25 ҳазор мегӯд боз савдо мешавад. Рост дигам ҳеҷ кас наздик омодагӣ неста. 25 ҳазор боз савдо мешавад. Шираш 5 литр. Бе ем 5 литр шир дошт. Агар ем кард бо шояд зиёдтар барои шумо шир диҳад. Касоне ки харидор. Хеле айбаш нест. Телефон чанд? 806 65 706 65 03. Метавонед дӯстон занг занед, харидорӣ кунед. 25 боз савдо мешавад. Чандум зоиш ки? Сеюм зоиш будааст. Гов қисир будааст. Тақрибан 5 та ё 6 та зоиш дига. 7,5 ҳазораш карда буд. 7,5 ҳазор. Қисир. Ки ростига каме синни солаш бузургтар буд. Ҳазрати Ғуноҷин Ғуноҷин чанд кара? Мани говча, кисе агов калон медарза, медна говча харад дӯстон. 7,5 ҳазора? 7 7 7,5 ҳазор сомонӣ тарзан. Якум зоиш буда дӯстон. Ҳозир 8 моҳа. Ана гӯсола дар шикамаш а? Дар шикамаш 8 моҳ. Навозча. Вай чанд кара вай навозча? Ину чанд кара? Ин 500. 5100 сомонӣ дӯстон. Ара ин. Вай ми? 7200? 7100 кара дӯстон. Дӯстон 7100 сомонӣ кара. 7100 сомонӣ. Гови очи бача 14,000 сомонӣ. 14,200 савдо шуд. Бачаш мода. Ани хуноҷин 200 кам. То есть бахшиш мепурсам 9200. Ҳатто гови калон соҳибаш маълум намедонад. Инта? 9 ду моҳа буғуз 16,000 ба 15 литр шир мебинад. 16 ба надода. 15 литр шир ду моҳа буғуз. Гови калони бешох. Он гов қисир буда 10,000 сомонӣ. 10,000 сомонӣ. Гов 9,5 ҳазор касанд дӯстон. Май 8-аш буда. Дуюм зоиш гӯем, дуюмаш дар шикамаш аст дӯстон. 9,5 таш карда. Намудаш аст. Оқи мешавад дӯстон. Телефон чанда? 734 72 72. Дубора 72. Чаро 10,000 карда. Ҳозир харидорон 9,000 гуфтодиям. Сеюм зоиш буда. Бачаш мода дӯстон. Шира чӣ қадар гуфта? 5 литр шира буда дӯстон. Лағазан нест ая? Лаған намезана. Соҳиба 62 харидааст, нонхӯр бо болошан кисе камтар монда гирад дӯстон. 62. Яъне мода ё на? Чанд шуд? 100 кам 4000 дӯстон. Мунозича 100 кам 4000 бозор холӣ. Хеле мебинед то рӯзи ид бозорҳо хеле сербо мол буд, аммо баъд аз ид аллакай холигӣ барало дида мешавад дар бозор. Мебинем 7100 сомонӣ кардем дӯстон. 7100. Чанд шуд? Чанд? 5500. 55 карсуда на дӯстон. 98 0 7200 каса дӯстон. 7200 сомонӣ на дӯстон. 98 чанд шуди ҳазрат? Мани ба хачи калака дӯстон 13200 карса дар бозор. 13200 сомониш кардааст. Дӯстон тақрибан як 8 сар гӯсфанди наракаш 1800 сомонишон кардааст бозор. Надодем 1800. Дигар ҳаждаҳ кардем. 2000 сомон метер ҳамин чӣ грам. 2000 сомон драка. Ина бо сиёнту карсода мара бо Телефон чанд? 713 15 40. Ҳар динора амар. Барачо чанд? Бозаними савдо шуд. Анҷо қушқорбарни 3200 кардем. 3200. Ин чанд шуда ҳазрат? 2000? Барачо 2000 кардем. Инор чанд кара? Ино модая? Чанди? Ишки нафрни кара? 1000 сомон. Пирварана? 1000 сомонишон кардем. Пирора дӯстон. 850 сомон. 1400 сомонӣ барачо дӯстон. Пушқори калон 4000 каса. 4000 фурӯшандаш меёфт. Се харидор бошад. Чанд шуд ҳазрат? 38. Жирова 38 сомонӣ. Парача чанд шуд? 23 703. Майди майда 350 сомонӣ. Инаш 700 сомонӣ. Инаша 1000? Ҳа, то есть ҳардуша 1300 сомонӣ. Нарбарӯстон 1500 сомон. Чандта? 11 сар. Нарбара 1,5 ҳазорӣ карсан. Телефон чанда? 759 15 30. Дӯстон метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Ҳамаш хушқор бара 1,5 ҳазор сом. Сета солоқ дӯстон 5 000 сомонӣ кардан. 1750 сом. 1750 ду сахт. Якиш нар буда, якиш мода. Мана 30 бари мода бара дӯстон. Холошон хеле хуб аст. Ҳамаш мода. Касе хоҳад дар оянда соҳиби мол шавад, метавонед гӯсфандаи модаро харидорӣ кунед. Чанди гуфтед инора? 1100. 1100 сомон. Телефон 75 27 75 27 56. Дӯстон метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Ҳамаш мода барои мол кардан. Мода. Сета дӯстон 1250. Инаш чанд кара? 1250. Телефон чанд? Харидеш. Дӯстон нару мода аралаш 1200 сомонӣ карсан. Инаш 800 сомонӣ. Телефон чанд? 93 330 66 30. 93 330 66 30. Дӯстон метавонед харидорӣ кунед. Хушқории калон ҳам аст сомон. Ино барои зодгирӣ навчорӣ шудагӣ чанди ино? 4000 боз савдо мешавад барои паси мол дӯстон. Касе насл мегирад, хушқории хело хуб аст. Ин солҳо барои 2000 дӯстон. 13 сар буда 1600 надода дӯстон. Ин бара 1600 сомонӣ надода. Ҳамин дӯстон барои шумо аз нархномаи молбозор Нуроншоҳ навор гирифтем. Рост ки бозор холӣ аст дӯстон. Мол кам ин бозор ба. Ва навор ба шумо писанд дорад, ҳатман фикру андешаи хуби худро дар зери комментариҳо мегузоред дӯстон. Боқӣ сарбаланд ва хонобод бошед. Телероз дӯстон, касалии телероз, зарпармич, касалии хун дар авҷ аст. Инчунин кана дӯстон. Рӯзан таркиби хун чиркин мешавад, касалии хун. Телероз лотинӣ, тоҷикӣ касалии хун. Дӯстон ҳаракати эмошон сари вақтӣ гиред, то ин ки ҳамун гову моли шумо солим истад. Хӯрокӣ насб кунед, кармонҳои единица ҳама хунак бошад. Барои маслиҳатҳои муфид аз доктор агар маслиҳат хоҳед, рақами телефон мемонем дӯстон. Минтақаи якум участка дар хизмати шумо колхоз Зарафшон. Телефонтон чанд? 92 872 83 04. Метавонед аз хизматрасонии ҳамин доктор истифода кунед дӯстон. Май гарму доғаш. Таги ҷоғаш. Таги 385 кило буромда судо 37 сомонӣ савдо шудааст. 37 сомон. 380 мала чанд бурумда? Як гӯсолача бизеб чанди гирифтад ё фурӯхтад шумо? لا بخریدم شو. Чанди? هر 16000. Ҳарду 16 000 сомонӣ харидам дӯстон.